Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки тан сиҳату хона обод ҳастед. Оз янами хес саҳархиракай саҳархирак хестагии мо ва аним хет чӣ тайёр кардистем. Капуст, пиёз, баъд 4 тухму орд, камакак орду намаку савда, тамом анимқа чиз. Ира якҷоя мекунӣ, баъд ранги котлет мепазӣ. Хулоса амисарам хеле маъқул шид, ҳам хеле хостем. Анам оҷа инҷа мо тайёр кардистем. Ма ба навор гирифтистам, штаман инҷа мада ёрдам кардиста як тарафа каданда юра. Вай надорум штатив, надорум рости гап. Ва ами ҳам ба навор гирифтан ва ҳам амиёра як тарафа каданда оқа қулай нест. Хулоса на марҳамат тамошо кунед ва мехоҳед ҳамхе кунед беҳад ба маза меояд. Мо ай бисёр мекунем барое ки ба маза меояд. Баъд анами маззаи капуст тамоман дар инҷа ҳис намешава. Амҷадам воздушни хушро омадагиай ҳами чӣ ки набинед ай мо бисёр кардагием. ҳозир пухтупаз давом дора. Касе хӯрдаистай марҳамат бо иштиётон. дӯстони азиз, мара нимсар занг задан ки биё ҷои яна магазинора дору мекунан. Барои авай ма омадам гуфтам дору кунам. Бо хона меравам ки бо якта ваям клиентам занг зад, гуфт омада як дучи бояд харам. Авая ма ҳозир интизор ҳастам то омаданаш. набинед ҳама ҷора дору шапидан рафтан. анам хел заминора пошидан, даҳанои дара, трезора ҳама ҷора. дӯстони азиз, ҷама вай омадам. Магазини дугонам омадам. Хостум якду нарха шумода гап занам. аз сабабе ки бозоро маҳкамай чанд вақт шид ман ҳамин нархҳоро абзор накардистам. шумода ягон нарха нагуфтам. ҳозир ман хе тасмим гирифтам ки камакакам боша ҳамин чизора гап занам. ман ҳами ваё 4.5 сомонӣ дӯстони азиз, ҳами фатирои равғанӣ 4.5 сомон. фатиро беҳад ба маззаяй. ма бисёр вақт ягон ҷо агар меҳмонӣ бурам ай ҳамиё мегирам. ана бо бинед иҷада дӯстони азиз. ана инаму трубочко 10 сомона 12 дона дора. инора ҳозир бонувони ами мо дар хонаҳо пухтупаз мекунану оварда дар магазинҳо месупоранд. инам як бизнес, як ҳунар. ана бинед чиқар хушрӯ кардагиянд 10 сомон. инамуд бо кекс ҳастай. и кексҳошон 7 сомонӣ. ба маззаи кексоям хушрӯвайра мо якчанд рӯз пеш гирифта будем. бисёрам хушрӯ. ана истеҳсолкунанда фирмаи инсоф. ана марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. ана иҷада ду намуд бринҷай краснодар ва юбилей регар. краснодар 13 сомон, юбилей 15 сомон. бринҷи калон. иҷада бо ҳастай набот 1 килош 11 сомон дӯстони азиз. қанди сафед 7.5 сомон. ма иҷа ҳозир нархи фақат як магазина дар назар дорум ки ба навор гирифтаистам. дар дигар магазинҳо ё ин ки бозор нархҳои ино камакак фарқ мекунад. наиҷадам шакар 7.5 сомон. набинед қанди сафедам 7.5 сомон, шакарам 7.5 сомон. на шахсое ки мехостед хабардор шавед дар бораи ҳамин нархҳо марҳамат бинед. тухм як донаш 1 сомон дӯстони азиз. ячейкаш 30 сомон мешавад. шояд дар бозор дар 28-29 сомонам ёбӣ гирӣ. иҷада бо инчунин ҳаст. ами намуд шириниҳо. ин шириниҳои кӯдакона мисол 1 сум 2 сум бо ана семичкаи симбо. иҷа бисёр магазинҳо медрои фақат ами сиёҳош мондагиай. аз сабабе ки сафедош беҳад ба мазза ану вайро бисёр мехарам.
тез тамом мешавад. бо чи ҳастаи роллтон ясам дӯстони азиз, анаи печенакҳои ясам, бо анаи сухарик ҳастаи крутони ясам, ана баданавай пачкаи савзи кексояй 7 сомонӣ 8 сомонӣ. Биҷада ба печенаҳои килоаки ҳастай 1 килограммаш 25 сомон. ҷа қанд ҳастай ҳама намудами нархҳо, ҳархела қандоям анами нархҳошон ҳархел. Анами вафликҳои санам майдаш 7 сомон, калонтараш 11 сомон дар ами магазин фурӯхта мешавад. Инчунин инҷада анамихе тортои вафлини тортои вай ҳастай, яшкина ҳастай, бисёр бамазан 10 сомон 12 сомон. ана равғанора бинед, равғани алейна 5 литраш 65 сомон дӯстони азиз. ана бо сок ҳастай, сок банкаи 2 литра 12 сомон шафтолуай. добри 13 сомон ба фикрам 13 сомон ба 1 литрашай. дӯстони азиз, ана мо хона рафтастем, ҳози борон сар кард, яке ногаҳонӣ ки хеле ки мегӯянд, ҳаво офтоб буд, яке амхе вайшид абр шиду борон сар кард. Аввай мо гуфтем барвақттар равем. хулоса намхе лозим мо магазин мерем. ма якчанд подписчикам хоҳиш карда буданд ки камакага мегирда атрофа нишон тие. аввай ман раҳ гарчанде ки хушрӯ ба навор гирифта наметунам раҳда бошам, вале намхе бинед анавай домиси сивияк анамхе домо ҳастай. иҷа дӯстони азиз пеши хонаи мора бинед тут пухтай, дарахти тут бофтам шумо да нишон тиям. ана бинед чӣ қадр хушрӯ, як нав пухтастиян сирхшидагиян, баъд ами болоош камакак сиёшидагияй. хел дараҳравай хушрӯ, я манзараи зебо буд дар назарам. барои ҳавай ҳам ирама ба навор гирифтам то ки шумоям бинед ва дар анамин ғарибиҳо, дар анамин айёми мушкилӣ ки дар карантин ҳама нишастаед, каме ҳам бошад рӯҳатон болида гардад, якҷои ватана дида. ана бинед тутора мо то хонаро омадем, то пеши доми худмона омадем, борон бас кард. бои дарахти тута дидем ба навор гирифта шиштама. наja мара хуҷайнумай боло якта тут канд сиёҳай бинед чӣ хушрӯай. хулоса анами хел ҷора бинед ҳама сабзазору сабз. кош амин вирус нест шава аз рӯи олам ки мардум боз анамихел дар ҳавои кушоду софу беғубор нафас кашидаву гардану кӯдако беғаму беёд биромада бозӣ кунану. анҷа дӯстони азиз вай кардистем барои шом шавла кардистем. мо ялама мегем, баъзеҳо шавла меган, шояд каси дигар чӣ гӯя. хулоса нами на духтари калоним бисёр нағз мебинад ки ами авқот дона дошта боша, донагӣ боша. ҳавая хоҳиш кард ки манам хеле мехӯрмадам, хеле авқоти донадор кунед. барои ҳавай ҳам авқоти донадор кардем. ана иҷа тайёр шид шавла. марҳамат касое ки ифтор карда истодаед бо иштиёи таом. дӯстони азиз, иҷада мо имрӯз биромада будам, анами испанд тамом шуда буд. испанд гирифтем. ами ҳози пачкача кардагиян мефурӯшанд дар бозор, дар магазинҳоям ҳаст. 3 сомон анамхе пачкачаош. ами якташа 2 бор 3 бор мо дуд меандозем дар хона барои нест кардани анамин ҳамаи бактерияу ами ваё вирусҳо. хулоса набинед амхе чӣ қадр хушрӯ кардагӣ мондагиян. бисёр ҳам қуллай гуфтед
ба гуфти гапо. Дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мераса. Умедворам ки ба шумо писанд меояд. Мондани лайкро фаромӯш накунед ва то влогҳои оянда моро интизор бошед. Хайр.